салому дуруд ба ҳамватанони азиз ва мухлисони гиромӣ. Умедворам ки ҳамакаса хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Травмаи психикӣ камтарак дар бораи инсонҳое ки травмаи психикӣ мегиранд ва ба намун травма гӯем ки калон мешавад, чӣ хел мешавад, дар ҳамин бора каме хостем ки суҳбат кунем. Агар шумо ки моро мебинед, мешнавед, то қадри имкон падилид кардан ва фикру назари худа зери коммент навиштана фаромӯш накунем. Метавонем ба забони русӣ каме ҳам суҳбат кунем, тоҷикӣ ва ғайра корҳо. ҳар як инсон дар ҳаёт, хусусан дар минтақаҳои мо ва гӯем ки дар занги телефон шудам. Ва алайкум салом. Ва хусусан дар минтақаҳои мо Тоҷикистон ва дар дигар ҷойҳо ки камтар дида мешавад, аммо дар Тоҷикистони мо травмаи психикӣ бисёр одамо травмаи психикӣ мегиранд, яъне психически травма доранд. Агар назар кунем, инсонҳо ҳар хел психикӣ мегиранд травмара. Як хел инсонҳо недостатка доранд, яъне надоштани недостаткаи худ барои ӯро як ҳаёт травма шуда меояд. Як камбудӣ дора, як минус дора бигем. Ҳамин чизо барои ҳаёти ӯ травма мешавад психически. Ман баъд аз дидани навори Путин бо гирди атрофаш ки салом алек кард, Россия вағаз кард, ман ӯро дидам, воқеан ҳам як инсони бигем ки ба фикрам норасида таваллуд шудагӣ аст ва дар байни одамҳо бигем ки ӯ бисёр як травмаи психикӣ вазмин гирифтагӣ аст. ҳаёташ қатъи пажизн одам як травмаи психикӣ вазмин дорад. барои ҳамиам ҳамун хусусан дар давлатҳои рушд карда инсонеро пеш аз интихобот бурдан ё талқават кардан ба интихобот ба як ҷо як кор кардан, яъне хусусан дар постҳои раҳбарӣ, яъне ки дар мансабҳои раҳбарият бисёр одамо қатъи бигем ки психолого кор мекунанд ва ҳамавақт ӯро бигем ки медонанд, мефаҳманд ҳамин инсон лозим аст ё лозим набудани ӯро бигем ки чӣ мекунанд. Ва на ҳар одама дар гӯем постҳои раҳбарӣ иҷозат метаҳанд ки равад. Хусусан одам майда таваллуд мешаванд, қаддошон паст таваллуд мешавад, ҳама вақт худошона дар ҳаёт бигем ки як инсони кам эҳсос мекунад. ӯ травмаи психикӣ доранд, бале худшон намедонанд ин чиза, худи уно дарк намекунанд ин чиза, яъне ки бугӯи любой одами майдака бугӯи ки қаддаш паст боша, бугӯи ки ту як психически травма дорӣ, ту ҳама вақт худа недостатка эҳсос кардагӣ. Шахсан як духтар махкулут мешавад, ҳолати гап заданда ӯ духтар қаддаш аста баланд боша, уже ту психически худат худа майб кардагӣ. Ту травма дорӣ гуфта агар пурсон шавӣ, мегӯяд не, ман надорам травма. яъне ки ҳеҷ инсон травмаи худша ба кала гирифта наметавонад, то ки барои чӣ? Барои ки намефаҳма травма гирифтагӣ, худаш намефаҳма, но при этом худаш хафа, худаш ай дунё хафа, худаш ай зиндагӣ хафа. Путин айнан ҳамин ҳолат аст. фаҳмидед? вақти на хеле инсонҳое ки травмаи психикӣ доранд, аз хурдӣ бигем ё ки аз ҳамон чиз, ино агар мансаб расид ку ё мистительни инсон мешаванд, ино мистит мекунанд, яъне қасдгиранда, ҷазиркунанда мешаванд ин одамо. барои ҳамо инсонҳое ҳаст қаддаш паст, яъне ки худошона ҳамин травмара қабул намекунанд, худшона чӣ хеле аст ҳам хел метавонанд қабул кунанд. бештар вақтое ки мисол дар соҳаи бигем санъат, фарҳанг, маданият, дар
Аданалад нами ҳайкадани сиёи нами аҳволаи дим паласа рост дар пешет медроя кия меёра права мета намедонӣ ба худо базан ҳолато ҳами хел инсонҳо бигем ки травмаи психикӣ мегирад. Мисол ман травмаи психикира ман доштам. Ман травмаи психикӣ ганда доштам. аз ватанои мо аз Тоҷикистон бигем инсонҳои травмаи психикӣ мегирифтаги бисёр аз ҳаёт шикаста. Аз ҳаёт шикаста камбудӣ зиёд доранд. Бигем ки ҳама вақт барои ҳамо дар Тоҷикистони мо почти ҳама травмаи психикӣ дорад. Психически травма дорад. Ҳама. Любой инсон ама гарантит метавонам 100% дорад. ҳамин бачаҳое ки дар Россиян ҳамашон психически травма доранд. Яъне ки уже худошонро оцениват намекунанд. Яъне дар як ҷомеа, дар як ҷо аз кораш мисол шарм доштан, чикор мекунӣ, кӯча мерӯ, шарм доштан. Яъне ҳамин чизо аст, мардума давид мекунад. Ура дар ҳаётиш як психолог қатъӣ намешина, гап намезана, як мисол амо минусҳои худша ҳама вақт пинҳон мекуна мегардада, ошкор карда наметавона. Проблема сари аст ки амо камбудии худша ошкор карда наметавона. Яъне шарм медора. Баъди оста рафта ира амо внутренне амо гуфти бек сабур ки психически вайрон мекуна. Психически вайрон мекуна. Мисол гирем Эмомалиро агар интервюша шумо тамошо карда бошед, Эмомали мега ки касе ба ма духта надод. ҳам хел аст. Яъне ки ҳеҷ кайра ба як ҳайси инсон ҳисоб кардагӣ нест. Ва ин чиз бибинед ки ҳозир дар ҳамин синни сол омадагӣ аст. Бигем ки уже зан дора, оила дора, мансаб дора, бойгарӣ дора, ҳамаи чӣ дора. Ҳамин чиз аёдаш биромадагӣ нест ки синни ки 18-20 сола будагишта ё 22 сола будагишта шидагӣ кор то имрӯз ҳамура психически ку айкалаш рафтагӣ нест ки ҳеҷ ка ба ира духта додагӣ нест. Ба ҳайси як инсон ҳисоб кардагӣ нестан инада. Яъне як камбағалай кида дар корай. Ва имрӯзам ҳамун психически ҳамун травмаи ӯ бигем ки то ҳозира бигем ки ура қарор намемонад. Ҳамиде дар дунё ҳамин пешишда одаморо мерақсона ку буброем бирақсен ин ҷаноб асосгузор сулҳу ваҳдат пешвои ё просто так пайдо намешавад. Ё просто так аз инсон пайдо намешавад. На мисол гирем дар наворҳои ман ҳама мега ки бинид каҷела о бале ма травма доштам, ягон ҷои чӣ надорам. Ма ин травмаро пережит кардагим. Барои ҳамам шумо мада мегин намегин, ма ира қабул кардагӣ ҳастам, чӣ хеле ҳастам. Метавонам оператсия кунам. Дорам ҳамун қудратам, пула дорам бикунам. Не ки намекунам. Оли вақти соати шаба мекунам, оз дар кор нест кардам. Пока как есть, так живу. Аксар инсона травмаи психически мисол инсонои фарҳангда мераванд, санъатда мераванд, бигем ки дар иҷа уже ин чизоро инсонҳо уже ҳал мекунанд, яъне қабул мекунанд ин чиза худша. Яъне то агар инсонҳое ки камбудӣ доранд, агар дар фарҳанг маданият нараванд, санъат набошанд, яъне инсони санъатӣ нараванд, агар роҳи санъат, ӯ инсонҳода травма мемонад. Мардуми санъат, фарҳанг, маданият, мисол мусиқӣ, дигар чизо барои онҳо травма намешавад. Барои чӣ? Барои ки ӯ уже ира яъне мегзаранд. Яъне медонӣ дар санъат бештар уже ту оламда мисол дохил мешавӣ, кино, театр ва ғайра чизо, ту уже медонӣ худта чӣ хел қабул кунӣ. Уже иҷа ту автоматӣ ин ҳолата ту ҳал карда метавонӣ. Ин травмаро аз сара дур мекунӣ, яъне қабул мекунӣ. Ман ира пеш метавонистам оператсия кунам, лекин накардам. Барои чӣ? Барои ки шояд ҳамин чиз ба як чанд инсонҳои дигар дарс мешавад. Чанд инсони дигар ман хидматам хеле як программаам доштам ки можно ки хеле зиндагӣ кардан, яъне худта қабул кардан, травмаи психикӣ нагирифтан. خب میگذاریم با امامعلی رحمان. امامعلی رحمان مثال نمی در پیشش آدما را بروردن، رقصوندن، نمی بگیم
концерт, инами додувой, инами дар пешиш бояд духтаро боша ва барои худша ҳазорта инами қаҳрамонӣ придумад кардани просто так нест. И ҳамун травмаи психикиро давид мекуна, одамое ки недостатка доранд, ӯ травма мегиранд. баъзе инсонҳо ҳаст ана инами имом Али Раҳмона мисол ман имом Алиро мегум, дигари инсонҳо ҳам худаш қабул кунанд ин чиза приблизительно да, ҳамун инсонҳои недостатка доро. бибинед имом Али Раҳмон то имрӯза ҳамун духтарое ки таҷовуз мешаванд, кишта мешаванд, ку мепартоянд дар дигар ҷо мекишанд. Ира имом Али мекунад. имом Али ҳам хеле психически травма дорад. мисол як инсон камтарак безебаи худаш ёки камбағал аст, ӯ да духтаро нигоҳ намекунад, бигем қатъи духтаро дар общество гап зада наметавонад, камбудӣ дорад. ӯ вақте ки камтара шанс, ҳамин шанс дар ӯ пайдо шид, ҳамин шанс пайдо шид, ӯ фақат ҳамин соҳара мистит мекунад. яъне ки ҳамин соҳара ку ҳамун любой кора мекунад да. баъзе инсонҳо 5 та 6 та 7 та 10 та зан мегирад, сар додан мегирад, мегирад сар мета, мегирад сар мета, камтар шароити пайдо шид. барои чӣ? барое ки вақтишда ира ҳаминҷа унижат шидагӣ аст. яъне ҳамин чиза ӯ пурра қабул карда наметавонад. оиладор ҳам шавад, ҳатто ки оилаи худша, яъне ки дар назараш ки гӯё ки оилаш ира қабул надорад, ҳам хел недостаткаи худша ҳамавақт эҳсос карда меистад. иҷа травмаи калони гӯем ки психикӣ аст барои ҳар як инсон. ва Путинам агар мо нигоҳ кунем, ҳозир ҳамин омада рафта истода сар намета ҳамин кора, бовар кунем бари ҳамода мебинӣ ин қара калай наминқадр тана нест. яъне ки я ҳаёт унижини инсон будагӣ аст. бале унижини инсон дига мурд гуфтагӣ гап нест. унижини инсон кор мекунад, унижини инсон дар гуногун соҳо кор мекунад, добиватса мекунад цели худша ва ғайра корора мекунад. аммо ӯ психически уже ку унижини аст. яъне ӯ худаш психически унижин. яъне дар давлатҳои аврупоӣ ҳама инсонҳо почти бигӯем ки психологҳо қати кор мекунанд, қатиш гап мезананд, суҳбат мекунанд, недостаткоша мега бугу гап за ҳуйша худта ира қабул ки чӣ хеле ҳаст нест. баъд духтарои давлатҳои аврупоӣ мисол гирем одаморо недостатка пидастаткоша қадар чӣ намекунад. барои чӣ? барое ки ино психологҳо қатӣ мегарданд, ёро мефаҳмонанд ки ӯ травма мегирад. ӯ травма бигирад, тамом дига. ва дар Тоҷикистони мо ҳама травма дорад. ҳама травма дорад. як тарафи камбағалиш, як тарафи надоштани як патинка дар тӯй биравад, дар як мактаб рафтанда надоштани либос, медонед амира, надоштани либос дар як мактаб. бисёр чизое ҳаст ки ҳамин кӯдакҳои мо аз хурдӣ уже ино психически униженности қати, яъне камбудӣ қати калон мешаванд. баъд аз ӯ калон мешаванд ку худое накуна ягон мансаб мераса, пулдор мешава, як кам тарака бигем ки чӣ мешава, ӯ короче полни рост ку фақат уничтожат карданда, яъне ҳамун қасдгирӣ мекуна, фақат қасдгирӣ мекуна. барои ҳамон ки мо бояд аз ин чизҳо биромадан, яъне аз ин камбудиҳо ки мо бояд берун шавем, воқеан ҳам хеле вақт дар кор мешава. оле аксар камбудиро мо дар сари як одам мебинем, ё ки дар сари як чиз мебинем, ё ки мегем ин мекуна, ин намекуна. мо аслан ҳамон асл ҳамун чиза аз куҷо пайдо мешава, яъне ки модараш ки аст да ҳамин проблемара, тавлидкунандаш ки аст. бигем мо дар сари як имом Али мебинем, не берун аз имом Али, агар шароитат оинаворӣ боша, пул боша, ҳамаи чиро моҳона хеле пул дуда, но при этом мо хеле психически травмадор инсонҳо бисёр пайдо мекунем дар Тоҷикистон. хусусан менталитети мо, яъне менталитети мо любой инсон, ҳар як инсон як кличка дора, ҳам хеле аст мазоқ, аз ӯ чиз
ҳамун гап ҳамегӯй ку мисол гирем уже психически вайрон мешава дубора ҳамун гап бигӯ мехеза қатъи ҷанг мекунад просто да як калима гап ӯ травма дорад ӯро ҳам хел бигӯем ки психикӣ чӣ кардагиян ана қимоб кардагиян-да кличка дора ҳар як инсон кличка дора барои худаш мо и кличкара метием ҳамуда кличка метием ҳамун гапа гуфтан мегирем аммо мо намедонем ки ӯ одама уже мо травмировать карда истодем медонӣ намира ҳамун инсон вақт соатш мешава ку як шанс дару пайдо мешава ку ҳамара ҷазир мекунад барои чӣ барое ки уже мо ӯро травмировать карда истодем травмировать аз кӯдакиш барои ҳамон ин чиза барои аз байн бурдан травмаҳоро аз байн бурдан мисоли Зеленский қадш пастае қебус баланд нест бигӯем ки травма надорад спокойно дида мешавад одам психически бигӯем нормальный одам аст психически нормальный одам аст яъне барои чӣ барое ки инсон театр аст кино аст санъат аст уже ҳал кардаги аст ҳазм кардаги аст хеле камбудира яъне оила дора ӯ аз хурдӣ дар ҳамин соҳа аст мебинӣ ки психически нормал аст да мода мо травмаи зиёд дорем Путин гарени травма дорад на самом деле Путин психически больной аст больной касалӣ аст медонед барои ҳамун вес Россияро унижат карда на колени шинонд вес Россияро медонем барои чӣ барое ки ӯро дар вақташ як одами солим қабул кардагӣ нестан аксар ҷода мо байни дӯстдошта прикол кардагиян карликш гуфтагиян маленький гуфтагиян ставай ребёнок гуфтагиян мисол травма додагӣ ҳастанд ида сахт травма додагӣ ҳастанд дар ҳама офитсерский частшам ҳамун КГБ ҳам бигем кор карданашда ва ғайра ҷода и самое унижение инсон будагӣ аст аммо офитсер яктаи ҳамраҳаш мега ку это был Путин самый униженный который все время носил як дед мега ку все время носил бумагу мега ку униженный одам буд мега яъне ки ҳамин униженности имрӯз як давлати бузурга ҷазир кард вақте ки мо инсонҳоро травмаи психикӣ метием дар дасти ӯ як чӣ мераса ку ӯ дунёро бигем ҷазир мекунад ҳамин Эмомалӣ айнан инами аст барои пеши ӯ бояд одамо барақса барои чӣ барои да вақтиш камбағал будагиян атрофиро нормал қабул кардагӣ нест мазоқ кардагӣ ҳастанд задагӣ ҳастанд бисёр бигем зан додагиш нестанд ҳеч духтарша додагӣ нест камбағали киту гуфта бигем момай майрам худаш кашидагӣ мисол як мон гудакора одами бешавҳар бигем хела зиндагиш қиин гузаштагии инсон ҳаст баъд аз ӯ солҳои 90 мисол гирем ира чанд қад задана хулас ҳамин проблемаи калон қатӣ ҳам хеле травмаи калон қатӣ Эмомалӣ бигем то имрӯз позволят намекунад ки мисол психолог дошта боша бишина қатиш гап зана ӯро бирора бига инсон ту вақти соатш омадагӣ ту уже президенти хеле инсонҳо мешаванд камбудӣ мешава беҳбудӣ мешава ту имрӯз бояд ту ҳамин хел кунӣ ки ҳамин психикитира ки травма кардагӣ соҳа ҳамин соҳаҳоро тоза кар ин наоборот худаш миллатаку травмировать карда истодааст медонед 10 миллион инсона травмировать кард полный ростку айси надоштан камбағалӣ марди кор кардан духтарошона дар пешаш рақсондан мардако ҳеч кор кардан наметонанд бигем ки зиндон кардан кадоми бисмиллогу бурдан и 10 миллионаку полный психически травмировать кардагӣ аст ҳамаи ҳамин 10 миллион ози мстительный инсона на самом деле машина мест меган ку мардуми мо ҳам хеле аст ин хеле проблемаро дорем дӯстои азизам ташаккури зиёд барои дастгиритон барои читон ина мости Қриму ҳам задан гуфтем имрӯз чапа кардан мо пештарам қатъи Зеленский дар бораи гап задам да гуфтам ки ҳамира задан дар кор аст вақти ма кам-кам дорум ку психически
гуфтам задан дар кор аст. Зеленский гуфт не, дар кор нест, и барои мардум служид мекунад, пуст барои мардум боша. Гуфта 8 моҳ тоқат кард, 8 моҳ 9 моҳ охир нашид. Гуфти ҳам гапо бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Гуфтем шапидаш, гуфти ҳам гапо тамом ина дига мост ҳам нест, вале дальшиш ҳам мезанад. Тамоми депутатҳои Россия психически больной инсонанд, травма доранд. Мебурӯянд мо мекишем, мо мезанем, ё вообще больное. Бояд Россия хича ба даст бигира, халқ инами полный рост тоза кунад болора, парламенти нав мардумӣ ташкил кунад, то ин ки оянда бигем ки кор кунад. Набоша агар Россия уже ҷазир мешавад. Уже вот гуфти ҳам гапо ками дигаш мондагӣ аст. Фақат последни нами соли навда ба фикрам Путин я салюти вазмин мезана тамоми Европа ва дигар ҷоро, ами киҷое ки абижат кардаги аст ёра ана Путин салют мезана. Ҳамида ами тамоми дунё мо ҳам беқарор ҳаму гашта истодааст. Мо ҳам хел чувствовид карда истодам. Да чувствои ма фан намекунад. Бисёр вақт чувствои ма ку правильно бигем ки чӣ мешавад. Мо ҳами чувствовид карда истодам ки дар ҳами соли навида ами агар ки бой битаку дига последний шансаш мона. Гитлер ядерное оружие надошт, медошт мезад охиронша, похрем буд, киҷое боша мезад. Инпутлерам ҳам хел аст. Ҳозир ҳамин новогодни гарячий салют нашава агар дар бисёр минтақаҳо бой бита мекуна ин кора. Дигарша намедонам чӣ мешава. Худо нигоҳбонтон, фикр назартон зери коммент интизор мешем бародарои азиз дар бораи ҳамин инсоне ки психикаи инсон травмаи мардум агар бошава ягон камбудӣ памбудӣ ман камаки хеле таҷрибаи психология сексология дорам бисёр профессионал не иқрак дар ҳамин соҳа маълумот ва бигем ки чиҳо дорам. То қадри имкон дар ин боровам бигем ки барои шумо метавонем боз маълумот бидем. Баъзе инсоно ҳамо булбулуш майда будагӣ мисол гирем психически аст да, ӯ травма мегирад. Мебара мепартояд, худаш мебара мепартояд, да ҳам биданат набиданат хуб ҳам биданат да набиданат хуб мебара мепарт. Яъне камбудиҳо бигем ки зиёд мешавад. Иншоалло ки дар ин бора бигем ки кӯшиш мекунем гап мезанем. Полный рост бигем ки ина вазъияти Россия чотоқ шид, ганда чотоқ шид. гуфти ҳамо мусфедои қадим ки худованд оқибатша ба хайр биёра. хулас соф одамои ҳамон психически вайроно сари қудрат омаданда, сари қудрат. Да мо ҳам бояд ҳам хел кунем ки оянда ҳамин инсоное ки травмаи психикӣ доранд бигем ҳамин инсоно набояд правишида бошад. Агар недостатка бошад психикаш агар камбағал шава мисол средни зиндагӣ куна қудрати управление надошта боша ӯ остостаму худаш қатъиам та дигар то мурданашам травмаш қатъӣ мебара мерава. Не ки агар қудрат биёя ӯ хеле инсоно хатар мешава, ганда хатар мешава. Барои мо ҳама вақт бояд мо кор кунем инсоное ки сари қудрат меояд. Набояд мо ӯро гуфти ҳамон гапо дар шеършон дар намедонам дар чиёшон дар гапошон чӣ кунем. Аммо ӯро омӯхтан дар кор аст. Ҳар як инсон аз аввал то охир омӯхтан дар кор аст ки ҳамин инсон чӣ травмаҳои психикӣ дорад, дар киҷо буд, чӣ буд. Ҳаморо нигоҳ карда ӯро интихоб кардан дар кор аст. Сухани ширини ӯ дане, гапи ширини ӯ дане, гапи ширин гап задан мегирад любой одам. Не ки ӯ агар травма инаиҷа дошта боша психически, фардо қудрат дар дасташ зад, ранги Эмомалӣ Раҳмон мори ку гуфти 10 миллион аку фузHD мемонад. Барои ҳама вақт бояд мо дар ҳамин соҳаи психикаи инсон бояд таваҷҷӯҳмон бояд сахт боша ки кӣ аст, чӣ ҳаст, чӣ хел аст, чандта травмаҳо дорад, куҷора чӣ кор кардагӣ аст. ҳамин соҳаҳоро омӯхта баъд одама раҳ додан дар кор аст то ҳамон правиши бигем ки зонара. худо нигоҳбонтон саломат сарбаланд хонобод бошед. Ташаккур барои ҳаматон гуфти ҳамон гапо ки дастгирӣ карда омадистен. мехоҳем суханои бигем ки лозимии худтон аиҷа бигирен, нолозимиша нагирен. ва бераҳмона подписатсия карда омадистен. ҳаматон да ташаккур бародарои азиз барои паддержкатон. иншоалло паддержкаи шумо боша аз мо ҳам гуфти ҳамон гапо чизои лозимӣ
ба шумо расонда мешавад. Агар аз шумо падешка набошад, аз ман аз шумо пул намепурсам. Барои мара пули шумо лозим нест. Барои чӣ? Барои ман худам кор мекунам. Любой корам мекунам. Ман дар зиндагим пул мемиёбам. Пул надорам, значит намекунам ҳамин кора. Тамом. Ва ман аз пули шумо ягон кор намекунам. Аз шумо пулам пурсидан аз мардуми мардикор ям барои мара шахсан дар шани шарафи ман туғри намегирад. Ман хидматам хеле чуст руд мекунам. дар ин бора баъд бо гап мезанем. Саломат бошед.